Гуфт, ака, гуфт, ту ҳаққи, гуфт, ақиб нарав, ки, гуфт, пачақат мекунам, пеш рав, гуфт, ту ҳаққи, гуфт. Президент як 350 маротиба муроҷиат кардам мактуб қатӣ. Маҷлиси миллида як 300-400 маротиба муроҷиат кардам. Қатъи омбудсмен Зариф Азиззода 28-30 маротиба гап задам. Ҷавоба не, ҳеч. Ман пеши ҷаноби олӣ рафтам, Эмомалӣ Раҳмон. Мана гирифта, ҳамин лестница, ки пеши чойхона ҳаст, ки ҳозир ҳукумати шаҳри Душанбе шудай, чор маротиба гирифтан, ай дасту пом дар замин партофтан. Ман журналистҳоро муроҷиат мекардам, менависанд, ягон натиҷа набуд. Ман муроҷиат кардам Радио Озодида, бурда дар интернет нишон додам. Баъди интернет раиси суди олӣ хонд, дид, адолата барпо карда, дар дасти ман дод. Ҳазор раҳмат.